Бародарони мусалмон, бо ҳамсаронатон рафтори некӯ дошта бошед. Ҳамсарони шумо касоне ҳастанд, ки Аллоҳи Раббулоламин аз болои ҳафт осмон суфориши онҳоро карда, ба шумо амр мекунад, ки бо онҳо рафтори некӯ дошта бошед. Бубинед, Аллоҳи Раббулоламин чӣ мефармояд: Астаизу биллаҳ, وعاشروهن بالمعروف, ва бо занон рафтори некӯ дошта бошед. Субҳоналлоҳ, суфориши онҳоро Аллоҳи Раббулоламин мекунад, пас бо онҳо рафтори некӯ дошта бошед. Ҳамчунин Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам беш аз 1400 сол пеш суфориши онҳоро карда, ба шумо амр мекунад, ки бо онҳо рафтори некӯ дошта бошед. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: استوصوا بالنساء خيرا, бо занон рафтори некӯ дошта бошед. Пас, эй бародари мусалмон, бо ҳамсари худ рафтори некӯ дошта бош. Ин ниҳояти бузургворист, ки мард бо ҳамсари худ рафтори некӯ дошта бошад. Нишонаи мардонагист. Вақте ки бо ҳамсари худ рафтори некӯ, ахлоқи некӯ нишон медиҳӣ ва бузургворӣ карда бо ӯ рафтори хуб мекунӣ, ин нишонаи номардӣ ва нишонаи таҳқиру иҳонати мард нест, балки ниҳояти иззату шараф ва аломату нишонаи мардонагист. Рафтори некӯ кардан бо ҳамсар итоат аз амри Худову Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Пас, эй бародари азиз, бо ҳамсари худ рафтори некӯ дошта бош ва итоати Худову Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро бикун. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.